Се нафар дута лайк. Салому алейкум, дӯстони азиз, ҳама касе хуш омадед. Лайкҳоро монед. Мама троих детей. Ассалому алейкум. Ва алейкум басалом, хуш омадед. Касе нав омаде, сай лайкҳоро мона. Ҷамшед, билетако кам монд. Иншоаллоҳ, ки ами ҳар рӯз, 2 рӯзда. Гулнора, ассалому алейкум. Алейкум басалом, хоҳарҷон, хуш омадӣ, раҳмат. 14 нафар, чорта лайк. Чӣ хел бозӣ? Бозӣ, дар бозӣ мо конкурс кардастем. 1000-та билетай, 51 призай, шашта стиральный машинкай, дуташ автомат, чор полуавтомат, панҷта электроплитай, плитои сенсорный, бо чиай, панҷта пылесосай. В общем, меарсод чай призай, сета духовкай, панҷта духовкай, сета микроволновка, панҷта измельчитель, панҷтаи дига миксер. Вообще 51 призай да, ҳамхел рӯзғори хона. Фаҳмо, беҳтарин. Гулнора Файзова, билетҳо кам мондагиай, будиро бигӣ. Воҳ, ина дар айни эфир уже сум партофтестиян барои билетгирӣ. 13 нафар, панҷта лайк. Лайкҳоро монед. Нархи билет 300 рубли русияй, 50 сомониай. Салом алейкум, сози ака, и куҷодӣ? Алейкум ба салом. Дар Москва, Москва я Подмосковье омадагем, тарафи Солнечногорск. Ҳамиҷа инами дома, инами дачара гирифтагем, полностью крыша алиш мекунем, фасадша мезанем. 13 нафар, ҳафта лайк. Дӯстони азиз, лайкҳоро бимонед. Лайк ё бисмиллоҳ кадом неке бало дур. Хуш омадам. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Алейкум ба салом. Садо, садои Зарафшон, хуш омадӣ. И беҳтарин ака, худо нигаҳбонут боша, саломат бошед, ака. Хуш омадама, хуш омадӣ, садои Зарафшон. Шӯҳрат Шарипов, камтар салқин шуд ҳаво. Эй бача, бидуро. Салом алейкум, акаҷон. Чанд сум ғалтид замин, ака? Хуршед Муҳиддинов, замин нахаридем мо иҷа, просто мо строителем, обычный строителем, нами стройка кардастем. Ами кор да биё гуфтагиан ба пеш бигир лайка, гап нест. Тоҷикбача, ҳазор раҳмат, хуш омадед. Ассалом, акаҷон, ба ҳами ҳоли ма чӣ хели. Салом, акаҷон, ба ҳаму ҳоли ма чӣ хеле шид? Нафаҳмидам. Аҳтамбек, кадоми ҳолот? Холам. Холаш. Салом алейкум, акам сози Усмон Ҳасанов, алейкум ба салом, хуш омадӣ. Кадоми холат нафаҳмидум. Салом алейкум, ака, шумо гражданин Россия? Алейкум ба салом, муслим. Не, ма гражданин Тоҷикистон. Фаҳмо, акаҷон, бурдборӣ, акаҷон, ба пеш. Хуршед Муҳиддин, раҳмат. Билетҳо кам мондагӣ. Будроед як дутаи сетаи дига бигирем. Аҳмадбек, чӣ гап шид? Чӣ нафаҳмидум ман. Як рӯз арӯс ваъда дода буд ку. Салом, насчёти конкурс. Попозже. Ман монетизатсия гирам кунам, ба миём. Майла. Як рӯз арӯс ваъда дода буд. Агар не кани ҳам хола. Нав дар хотирум зад. Номерошо метӣ ё ки не? Ака биги охи гражданин намекунӣ хитона янгамшона мекунам насиб. Не ки фикр мекунам ки чем аму гражданин Россия, аму гражданин Тоҷикистон бестум, вай хуба. Ҳоли гражданинои Россияро дар иҷа мебинам, ами ма гражданин Тоҷикистон авода. Берун камтар салқин шуд, медурем. Чӣ надорам де? 15 нафар, 17 нафар, 9 та лайк. Чӣ лайкҳоро намемонед дурум? Дар коротон сиҳбод. Айҷа чӣ бурдаст абу? Ҳамҷа неста? Чӣ ба? Нарасидаста? Ҳами кор кардам пилта? Як савол, ҳозир монетизатсия ютуб кушода шудааст? Не, мама троих детем, не, кушода нашуда. Кушода шудагӣ нест. Дига давлатҳо да ҳаст, ай дига давлатҳо тамошо кунанд, пул кор мекунанд, и хел не. Ир овоз кушта намешавад? Телефон? Перезагрузить кади? Короче, хеле кор кесар нишон даса руше хеле мақсад ҷои опечатка мехум кесар ва он кнопкау дагион кушан каҷа хидам ахиш нест. Намедонам, акӣ рам фарика занг зада напурсиди. Як савол овоза зад, хаста набошад. Тоҷикбача, ҳазор раҳмат. 20 нафаре 12 лайка, дӯстони азиз. Некем рост меги, охи бигирӣ зур меша, сразу капитал метатон. Чумаку, воҳ, Заринаи хоҳари мо омад, 12 лайк. Салом алейкум, алейкум ба салом. Ягон кас ҳаст? Ҳастай, конечно. Сино дар ҳамин ҷоӣ? Биги сумошона истифода бар акаи Солеҳ. Хуш омадед, Зарина. Алло, иҷа чӣ гапай? Хуш омадед ҳама каса. Иҷа чӣ гапай? Ҳеҷ гап нест. Аҳтамбек, хуш бошен, раҳмат. Аҳтамбек холаш омада ваъда дода буд, кани холат. Чӯи номерои холато роӣ ку. Блюдо номерои маро ҳамҷо закрепит ку, Аҳтамбек номерои холашо дар ма роӣ кунад. Фаҳмо, раҳмат барои ҷавоби додагитон, ака. Саломат бошед. Чӣ ба лайкҳо намемонед мардум? Кани Сино чӣ надорам да? Сино бугу бидор. Сино? Э, Сино. Ҳама касе хуш омадед, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Ина ма эфир кардаистам. Ду кас нависаиста. Барои билет, барои конкурс. Барои конкурс ҳамҷо ҳамаш фаҳмо гап зига ҳам чидаву бохай. Хуш бошен. Сбербанк WhatsApp барои билет гирифтан ва Душанбе Сити. Аҳтамбек, инами Сбербанк WhatsApp нависига кун, инами номрои ман. Оста номрои холато бинавис роӣ ку. Салом алейкум ба ҳама, алейкум ба салом. Сино Раҳмонов. Акай Солеҳ, дина бозӣ буд, ягон чӣ бурд кардем? Не, Зарина хоҳарҷон, ҳичи набурдем. Ҳеҷ гап не охи, зато суми мо садақа шид. Ҳама каса созен, хубен. Сино Раҳмонов, ҳама 100%. Ключ киро бигирем? Ключ тура ё ки ай Фирдавса? Хуш омадед, ҳама каса созен, хубен. 100 лайк барои холам. Чанд билет доштен? 6та гирифтем, 2 та подарка буд, 8 билет доштем. 8та билет доштем. Чанд билет монда, Иброҳимҷон Исмоилов? Билет кам монда, уже ҳамин рӯзам хелеш фурӯхтем. Намедонам примерно чанд қа, я хеле фурӯхтем. Зарина чӣ хеле соз, раҳмат Сино. Касоне ки нафаҳмидиянд, билетҳоро аксия кардем, дер накунед, марҳамат. Билет кам монда, ҳам тез-тез бифурӯшем. Ҳамин корро сар карден, акай Солеҳ. Ҳо, дина имрӯз ҳам черда ка як ду камаз борошонро бировардем, тоза кардем. Аку насиб боша, Худо розӣ боша, ай пага саҳар 5 билет мегирӣ, шашумуш подарка. Салом созен, хубен, язнам мая мехарам билет. Нигора Ҳамроева, алейкум ба салом, хоҳарҷон, хуш омадӣ. Лайкҳоро монед. Майли охи, 5 билет мегирӣ, якта подарка буда. Нигора ва алейкум ба салом, хуш омадӣ, мега Зарина. Билетҳоам кам монда. Ҳаст ҳозир билет, марҳамат. Номерои болода закрепитай. Салом ба ҳама. 1001 ҳунар. Алейкум ба салом, хуш омадӣ. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Алейкум ба салом. Муҳаммад додарам, чӣ хеле созӣ? Саломатиҳо хубай? Хуш омадӣ, Муҳаммад. Хушбахт бошен. То охири моҳ мумкин финала гузаронем. Насиб, Худоро розӣ боша. Акаҷони Солеҳ созӣ? Саломатиҳо хубай? Ва алейкум ба салом. Шукронаи Аллоҳ соз. Худу чӣ хеле созӣ? Саломатиҳо хубай? Корубор ҳама тинҷ? 1001 ҳунар, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Касе нав омадаесай, лайкҳоро монед. Муҳаммад додар, хуш омадӣ, мега Билюза. Я дастгирӣ кунед, камтар дига билет мондагай. Ам билетҳоро ҳам бифурӯшем. 5таи 10таи бигиред. Яктаи дутаи буд, баъди дутаи 5таи шуд, уже 10таи шуд. Раҳмат. Рафиқ генерал, мара ҳами ҳози ҳами бегаи як Почам хоридан гирифт, хеле нигоҳ кардам, як клеш газидига буда, кандум, гирифтум, партофтум, ба як кас занг задум, гуфт ки ту бояд намеканди, балниса мерафтӣ, и хел, ӯ хел воҳимаро зад. Хай яке агар мурдем, ако хай гудокор хушур нигоҳ кун. Акай Солеҳ, ҳамин мегум, чӣ ба шағоло бисёр шудиянд? Ба худо Германия омадам, ҳеҷ ка қатъӣ гап намезанам, ҳеҷ када кор надорем, лекин чақам мешавад. Чӣ коршон кунем, акаҷон? Ки чақа шудаестай охир? Хуш бошӣ, ангам. Ки чақа шудаестай, ки Муҳаммад? Ки ғам додаестай? Эй, бача, подожди. Ҳами Зарина иҷа биё. Чӣ гап шуда? Чӣ бо чӣ гап шуда? Акам як хоҳару як додар дорем, байни якдигиртон бо. Хел нагӯ, акаҷон, клеша мо нав гур каде бурда. Клеш мара газида, чӣ гуфтӣ, мардакҷон? Кӯдако дод гуфтанд. Клеш мара газидак мурдак, а? Мегум клеш газида, клеш. Муҳаммад чӣ гап ай Зарина? Чӣ мегӯяд? Чӣ гуфтай ту бо Зарина? Не ки клеш як дон задум, дар гирифт. Клеш чия? Мо ҳам дар Россияем. Тоба, ман ягон кас да кор надорум. Салом алейкум, Абубакр Олимов, алейкум басалом. Абу, телефон ту соз кардӣ? Клешуш я чи майда, акай ранги кана боринай, бигаза агар заҳруш мона, чӣ меша? Меган зараруш ганда мераса. Салом, народ. Воҳ, Беҳрӯзҷон Давлатов, як рӯз бошу, мард бош. Хуш омадӣ. Во салом, Беҳрӯзҷон, хуш омадӣ. Ҳо соз шид. Ман ҳамин туда кор надорум. Чӣ ба ки мардак ҷонот мада менависанд? Валлоҳи биллоҳи қасам, ҳеҷ када кор надорум, ҳеҷ кас қатъӣ гап намезанам. Худаш ҳечи нагуфтай, лекин айноми ҳаму гап мезананд дар ватсап. Хуш бошен, ака. Муҳаммад, ки ай айноми вай гап мезадагӣ охир? Клапи дига ҳай, вай дига ҳай. О, клапиш ҳеч нест, ай клапиш. Бугӯем ҳеч кор надора. Салом Симсим, ман ҳами чиш безебай. Клешуш безебай. Тоба, и чӣ гуфтестай? Ман намефаҳмам. Мардакҷонот мега Зарин язна ёфтӣ. Ошуд шавад дар туй бугӯ. Вай клеш яташ мара гази. Телефон. Вай клеш яташ мара газид. 3 рӯз дар балниса вазнин буд. Ҳамин рӯз дар ахбор гуфтан мурда. Ба набровардӣ заҳраша. Бровард намеша. Беҳрӯз гум ша. Ман ягон каса гап нагуфтам, кор надорум, мара нарасен. Акай Солеҳ, ман ба худо ӯ одама мардак не, ӯ одама мардак менависанд, ранги крисай, блок мекунанд. Чӣ хел қатишон гап занем? Кӣ боша ба ӯ крисо ако? Чӣ хел менависанд туда, бо занг бизаниша блок мекунанд, ҳа? Зарин, туи тез бигӣ, як-ду нинни бурор, ҳаёт бо нинни қизиқай. Беҳрӯз, хаб кун. Ман мебудум, мебуровардум заҳрша. Вай заҳр надор, вай короче як Чие дору дурунш ки ништара чия чие боша ки короче ҳам дурунда чӣ мекунада? Дурундо мепартои ранги чӣ борим ба ҳамо организмто мереза. Агар то 3 рӯза гуфтан, то 3 рӯза ҳичи нашид, значит ҳичи намешида. Зарина ниниш чияй? Ниниш я пишакчае. Ном пишакча нини. Ини мо я нини дорем пишакча. Ман ҳамиқа хоҳиш дорум ки мада кадомеш гап доранд, мара ватсапм кор мекунад, номером не охӣ. Менависанд, занг мезанӣ, блок мекунанд. Просто шағолои пушти экрананд. Хай буро биги ага не. Э ман мондаём ба худо ягон бор кордор нашидам, мара нарасе. Кӣ будай бо хеле айном Зарина гап мезадай, бо туро блок мекардай? Вай ҳам гуфти худут ки ҳам ягон крисай да, значит и ки Зарина иҷа ни при чём ай, значит. Зарин дар ишқит мардак ҷон. Акаҷон, агар ягон сухани ноҷо гуфта бошем, бахшиш, дар амони Аллоҳ бошем. Гап неста ки Муҳаммад ягон чӣ неста, просто мумкин ҳамин хел ҳастанд шағолое ки ба миён айном як кас гап мезананд. Мумкин хайҷа Зарина ина гуфтаеста ки ман ни при чёмам. Значит ягон шағол ай вай хелиёро аҳамият натеҳ. Вай ҳамин лосхро дар ҳама ҷо пурра ғам метиҳанд бачаҳоро. Хуш омадед. Зарина иқа дига и хеле бура каси дил касал мешавад. Хуш омадед ҳама каса. Акаҷон причёмай и якум бор нестай, ма просто безор шудак ай кора ҳақиқат дора акаҷон. Чумаку ма ягон каса ягон чи нагуфтам, и гуфтанӣ нестум, кор надорам. Ин Зарина гуфтаеста, ма ягон каса ягон чи нагуфтам, гуфтаниам нестум, кор надорам агар. Просто ку Муҳаммад мумкин гами гапи худ на самом деле рост крисо бисёр ано Зарина ина гуфтаеста ки ма кордор нестум. Мумкин просто айноми гап мезананам хел. Бигирам ватсапта дига ку тамом ҳам номрои даркорӣ тамону мон мурғо номрот кофта бигарданд. Нест сарта вайрон карда. Хеле ки бигӯ ин ҳами да ҳами комментарио да ин ҳами ай чӣ рӯзе ки ном номеро номероро мондагем конкурс сар кардагем, да ҳами номро ҳам менависанд даже ҳарчи. Хай одамои бад бисёранд охи, аҳамият натеҳ. Ҳама каса дӯстони азиз лайкҳоро монед. Касе билет гирай, WhatsApp Сбербанк боло закрепитай, нархи билет 300 рубле. Биёен хай ягон гапи хурсандӣ биген, ҳаматон иҷа сари суд нест охи. Ана, Сино гуфтеста иҷа сари суд нест. Ягон гапи хурсандӣ бигед. Як дастгирӣ кунед. Марҳамат билетҳо аксия шидиянд, билет гиред. Ана. Зарина агар ду бори ҷавон мешидам, марам қатид ошиқӣ мекардам, лек пир шидам. Ҳама хобай чӣ? Акаҷон ма брафам, шағол нестам. Тарсам номер алиш кунам. Просто ма сад афсӯс ки дар Россия нестам. Аа. Не, аку ма туро нагуфтаестам ки ту метарси ном метарси номро таҳлиш накун. Просто ҳам психически ин ҳам хеле ҳам халқи тоҷик ҳам мразуш бисёртарае назар ба дигар нацияҳо. Хай акаҷон, Аллоҳ ёратон, ма рафтам. Акаи Солеҳ Шашолуш чӣ боша? Шашолуш як думдароза. Ки Муҳаммад ҳамин гапа гӯш кун, ҳамин мрази мразуш дар байни халқи тоҷик назар ба дигар давлатҳо бисёртарае. Ҳам психически ку, психически одама ҳам давид мекунанд. Вай гап дар ӯ тарсидан неста. Хеле ки бугӯи ман наметарсам, ҳеч ка наметарса. Худо Худо дорем, ай Худо метарсем фақат. Лекин ам хеле шағолоко бисёрам ба ҳами айноми одам гап мезананд, баъд чизе буфоршону даҳаншон товаре омад, гуфтан мегиранд. Барои ҳаму аҳамият натеҳ. Безор шудум ба Худо. Апаи Зарина, зиқ нашавед, иншоаллоҳ ки мегузарад. Салом апаи Манижа, созен, хубен, саломатиё соз, кӯдако соз, эфир будай ку, акаи Солеҳ созен, хубен, коро боро чӣ хелай? Сабр ё Аллоҳ, алайкум басалом, хуш омадӣ. Зарин тумада бошия шери нари бугар. Сабри Аллоҳ, хуш омадӣ, ҳазор раҳмат, ҳама тинҷ. Ва алайкум салом, хуш омадӣ. 24 нафара ин инҷа. Ҳаматон 5 билетӣ бигиред, билетҳои мо тамом мешавад. Паггаҳ финала сар метиҳем. Ҳаста инҷа? Ин инҷа 25 нафар шуд. Хуш омадед хоҳарҷон Беҳрӯз. Мо шукронаи Худо соз. Чанд таш мондаг акаи Солеҳ? Камуш монда. Дилшод ҷура, салом алейкум. Алейкум ба салом. Хуш омадӣ Дилшод. Шамсиддин Қаҳоров. Бедушман намешава акаи Солеҳ. Зури тоҷик даҳму тоҷикош мерасад. О, бале, Шамсиддин Қаҳоров, падарта раҳмат. Зури тоҷик даҳму тоҷико мерасаву ба ин ҳами ядигариш подставит карданда мерасаву гапи гандада. Бисёртаргиш, ман нагуфтаест ҳамаш подряд. Бисёртаргиш ҳам хела. Ҳастай бо одамое ки нормаланд, хай аку серано количествои шағол бисёртарай. Дилшод ҷура, рафиқ ошно, ва алайкум салом, хуш омадӣ. Салом акаи Соло, эфиртон дин набуд, бо чува имрӯз монден? Ҳо, рост мегӣ, одамои бад бисёрай, Худо ба одамои бад гирифтор накуна. Не акаи Солеҳ, мо бедорем, хоб нестем. Ман як зан аз Қазоқистон шуморо тамошо мекунам. Медонам хоҳарҷон, алайкум ба салом, хуш омадӣ. Билет гирифтагӣ будӣ, ай Қазоқистон билет гирифтагӣ. Чӣ хеле пул партом гуфта пурсидӣ, ба фикрам ҳавае, а? Ҳама каса хуш омадед, лайкҳоро монед. Хуш омадӣ хоҳарҷон қазоқистонӣ, хоҳарҷони қазоқистонӣ. Барои ҳамин ки чӣ ба мара намехонӣ? Ту ай худ мекӯхӣ, туро нахонам ту зиқ намешӣ. Так что биёй бегонаро бихонам, ай ту ай худ. Шукри Аллоҳ, ҳама созай, хоҳарам хубон. Акаи Солеҳ чӣ да бозӣ? Беҳрӯзҷон, ту ҳоли намедонӣ бозӣ конкурс рафтаистагиша? Ана ҳа, бо ина додар гуфта мегардем аку. Ина хеле додар боша, душман чӣ дар кор? Апаҷон рашк дорен? Шӯҳрат Шарипов, апаҷону чӣ дар рашк мекарда? Шукронаи Худо созе Мустафо. Беҳрӯзҷон, 1000 билет дорем, 51 призай. Билетон сомонида 50 сомон, русида 300 рубл. Сбербанк, WhatsApp, номерои Душанбе Сити, ин боло закрепитай. 6 стирали машинкай, 2таш автомат, 4таш полуавтомат, 5та духовкай, 3та чи ном дошт, микроволновкай, 5та пылесосай, 5та пилтай, пилтои сенсорни, 5та измельчителай, 5та миксерай, 10та билети конверт 3000, 5та 5000. Як соат гуфтум неки. Зарин, Зарина, яке бача дар ғамон сӯхта, мега саломуш бугӯ. Як бача дар ғамот сӯхта, мега саломуш бугӯ. Беҳрӯз хта мурдагӣ, мурдагӣ баром бо чӣ мегӣ? Дар Москварам соат 9:30 шудааст, акай Солеҳ, соат як хел боша. Ҳозир мегӯм, соат 21:18, ай ну ҳаждаҳ та гузашт. Ака, ма дидам, апаи Манижа чизе гуфт, ма гуфтум барои зано боша, лек то охир надидам. Не, хай фарқ шуд, барои зано боша, модар дорӣ, апаву хоҳар дорӣ, ҳеҷ гап надора. Серавно ҳамода дар корай ку. Хуш омаде ҳама каса, билетҳоро аксия кардем. Марҳамат, 5 билет мегирифтай, бо якта подарка медодиянд. 6 та мешуда. Ҳамин серавно рӯзғори хонаро харидан дар кор ку. Марде ки хона мисол мехара ку, охи оилаштай, мисол зануштай, модаруштай, апаву хоҳаруштай. Беҳрӯз, канали навот ӯ рӯз кушодӣ ку, чанд подписчик шид? Зарин, тура бикуша, да ман намурдӣ. Ба чиркирот. Фариза хоҳарҷон, мара нахондӣ, пурсидум та соз, охи саломатӣ чӣ хел шид? Маслиҳат диҳед. Навистум ку, нахонден апа Манижа. Ними билет рафт ака, ай нисб зиёд шу рафт ки Берӯзҷон. Ай нисб зиёд шу рафт. Бия ҳаракат кунед, 5-5 та бигиред, ятаи чӣ метея, подарка метея, ҳамон қути билет тамом мешавад, пага мебини финал. Пага финал, тамом. Ин ҳаминҷо 20 нафара ҳам 5-таи бигира, ятаи подарка метея, пага финал мемонем. Ягон проблема нест. Ви, маҳкам шуд ку. Хеле намешуда ку. Шукр созем, камтар хай гаранг гаранг гаштем да ҳамиҷо. Худоҷон, тезтарак созак шавем. Зарин, ӯ рӯз дар тикток дидам, ака фасонак буда, як духтарои 15 сола дам ёш. Дар тикток Зарина? Зарина, тикток дорӣ? Чизои бозитон беҳтарин не ки ҳамаш чизои дар кори хона. Мама троих детей, ҳо, бароям занако, аку ҳами подписчико бисёртарги занака. Хай бачаам бошанд, мисол зан, модар, апа, хоҳар доранд кохи. Яке дар тақдиршон мебурои, мисол я модаруш вақтш хуш мешава, апаша, хоҳараша вақтш хуш меша кохи. Торик шудааст. Беҳрӯз, дурӯғ гуфтӣ. Ассалому алайкум, созен, хубен? Анис Аҳмад, алайкум басалом, хуш омадӣ. Апаи Зарина, ай 15 сола да ёш метова. Да дӯстони азиз, да чи мо, да конкурси мо як сюрприза. Касе агар 100 та билет мегире ку, ин ҳаминҷа я Зарина аста, як хоҳарча, онавай подарка. Хуш омадӣ, ҳамсин. Зарина, ман ранги ту дурӯғ мегӯм чӣ? Зарина розӣ охе, касе 100 подарка бигира, 100 чӣ бигира, подаркаш ту охе. Аксия рафтеста. Шукронаи Аллоҳ созем, фарзандо созанд. Ассалому алайкум, мама четверых детей. Алайкум ассалом, хуш омадӣ. Хайр, рост гуфтӣ, Беҳрӯз бачи. Акаи Солеҳ, шумо дар древни зиндагӣ мекунед, хонаи заминӣ тофтеста. Не, иҷа коркунӣ омадаем. Сабри Аллоҳ, иҷа ҳами як кор гирифтагем дар ҳами дача. Инам як хонаи брусовая, ҳамуро крышалиш мекунем. Крышалиш мекунем, фасадчо мезанем, гирдоша отмостка мезанем, бо гашта мерем, насиб боша, Худо розӣ боша. Шукронаи Худо созам, бачаҷонои худтам созанд. Шукронаи Аллоҳ соз. Алайкум салом, хоҳарҷон, мама, хуш омадӣ. Салом, акаи Солеҳ Ҷаббор, алайкум ассалом, хуш омадӣ. Касе наомдаеста, лайкҳоро монед. Ҷаббор, хуш омадӣ. Ва алайкум салом. Зарина мегӯм, биё ошиқӣ кунем, не ки айбай, биё любовь кунем. Ман мехоҳам дугонаи апаи Манижа шавам, лекин ака ман билет нагирифтам. Дар Қазоқистон соат 12:20 гузашт. Апаи Манижа созен, чӯҷаҳотон созанд. Раҳмати калон, акаи Солеҳ, барои хушомадитон. Саломат бошен, ака. Саломат бошин. Ҳамин Қазоқистон касе билет гирифт ба фикрам ё ки пурсид, ҳамин чи ҳамин хел буд да. Ман фикр кардам, ва алайкум салом, мама, хуш омадӣ, мама четверых детей. Иҷо мама троих детей буда, мама четверых детей. Дини ман ёро перепутать карда истода будам. Шукронаи Худо созе, хоҳарҷон, шумо пурсем. Вай Сумая буд. А, намедонам аку. Гимша зан дорӣ. Раҳмат, мама троих детей. Зарин меган кавк ай забони худаш тир мехӯра. Ӯ бача ай ё забонаш хурд хит кардӣ, Зарин? Ҳамсинф билет харем, меги яке лотарея меом бозӣ мекунам. Ин ҳамсинф кияй? Мара ҳамсинф гуфтеси. Келини ман созай. Келин та оли ма як ҳамин рӯз дар ки Манижа як чироӣ кард. Ҳаваи видеош бе тиктокш надорӣ ки Манижа? Да ҳамин чи шортс партоемша. Блюда? Хай харед гуфт намеша. Зарин ин ҳамсинфи май. А, бо михел ман ҳамсинфи май. Дорум. Ба ҳаваи бе тикток шуроӣ ку. Дар чи шортс мепартомша? Дар канал. Не, яздам ман Манижада гуфтестам. Фаҳмидам. Билет бигё, ҳамсинф боши, поддержка кушохи. Накардай намебинам куҷо. Ранги лотереяҳои давраи соли нави ягон чиз мебурояд ки апаҳо хоҳарҳо ба канали мо меҳмон шавед. Мама четверых детей. Дӯстони азиз, инам ба канали мама четверых детей обуна шавед. Акаи Солеҳ, я апаам тарсидӣ, нахондӣ. Ман апат наметарсам, ман апата ҳурмат мекунам. Занак наметарсам ай ту. Ман просто туро ҳурмат мекунам. Ака Зарина кияй? Хешотонай ё ки дугонаи апаи Манижай? Зарина як хоҳарай. Неки амира дар чӣ мондагем ша? Главный приз ҳами Заринаро мондагем, шоҳҷоиза. Касе 100 билет мехара, подарка Зарина. О, ҳурмат мекуна Беҳрӯз, ҳурмат намедонӣ. Ҳурматро намедонӣ? Зарина марам баъд туро ҳурмат мекунам. Салом апаи Зарина, созен хубен, чо карден, я намепурсем. Раҳмат акаҷон. Зарина, ту духтур нестӣ? Беҳрӯз, бояд занта ҳурмат кунӣ, арӯста иззат. Агар не, ман амакима гувум, 100 билет хара, апаи Заринара метиҳенша аниқ. О, 100%. Даже 200%. Зарина ҳамиҷаӣ? Ҳамиҷо боши, як даст бардор, Зарина. Сабр ё Аллоҳ соз, раҳмат шумо созен, бахшиш. Апаи Маниж, ман то ҳоле хиёл мекардум, ҳурмат қатъи иззат як маъно дорад. Хай занакҳоро будонда охи, Беҳрӯзҷон. Бо хеле чиҳои хушонай да, паняткаҳои хушонай. Ҳурмату иззату барои ман ҳурмату иззат ҳар душ як маъно дорад. Дега бои занакҳо бо паняткаҳои хушонай да. Зарина ношигии сари маслиҳат диҳед, дӯстон, зан гирам. Бо номро қариб ғалтидем. Қариб ғалтидем. Короче, тани дома нишон медиҳем. Беҳнур нишон дод. Ака Зарина чанд солае дар Россия зиндагӣ мекунад ё ки дар Тоҷикистон? Зарина дар Россия зиндагӣ мекунад, чун 18 солае, 19 солае, ҳамин қайда. Амаким зануш мурдагиай, как раз беназанай. Чанд сол шудай зан кофтеестай, арӯси фасончаи апаи Зарина. Сабр ё Аллоҳ, ай Заринаро бибин ку. Заринаро бибин, одих мекунӣ. Мардуми эфир гапҳои ма то охир эфир серьёзно, баъди эфир шӯхӣ. Чанд билет мехарӣ охи, Беҳрӯзҷон? Ягон билет мехарӣ охи ё ки не? Акаи Солеҳ, и сабр ё Аллоҳ як барои дар эфир омад. Худо чанд билет мегирӣ, хоҳарҷон? Акаи Солеҳ, сабр ё Аллоҳ, иҷа амакиш зан кофта. Ин хеле хештобор бош. Ман инҷа чӣ ба авлод нест. Сино! Э, Сино! Чӣ намедароӣ? Оҳо! Эфирро букушем агне. Ҳамин шумо нагуфтед, ки эфир сартед. Одам ахмақ мекунанд. Эфир сар гуфтем, хушо телефон қити гап зиса. Ба ман телефон қити гап мезадам, мегуфтед ки эфир сар натем. Ман дугонаҳомо гуфтаистам. Ҳоли дугонаҳот меояд. Иншоалло мехарам. Чун дина ҳамаш дар эфири апаи хосият пушти ма гирифтан як чинек. Иншоалло мехарам, ака картам момент буд, срокуш тамом шид. Қулф кардан. Ҳоли мерда заказ додам. Иншоалло дуюм тайёр мешавад. Гап нест, берӯз сроки худам Манижа чит гуфтанд? Дин набудӣ ки Зарина дар эфири Манижа Умедуллоҳ? Ма ӯ эфир намеравам. Охи Зарина мега ман зани дуюм намешавам, сеюм мешавам. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Зарина нахоҳ, иззат накунӣ. Салом алейкум, созе чанд билет монд? Сабрина женская одежда, алейкум ба салом. Қариб тамом шудаестай. Аксия шудагия 5 билет мегирӣ, яташ подарка. Апаи Зарина, охи чанд солаи шумо? Аниқ 18 солае ё калоне ёш метове? Иззат чай худош? Иззат номи як мардака. Апаи Манижа, апаи Хосият кай эфир дошт? Таҷмаъ надидем. Сабри Аллоҳ, ма калоном, ҷудо шудагиём. Ай гавҳарам, духтари хона нестам. Хайна 18.5 сола, 18 сола, не 18.5 сола. Ай шавҳаром, бо михелма ай гавҳари клуби ҷудо шуди Зарина. Валлоҳ сумош дар дурунаш монд, мастер карта надоданма, дигаи карта заказ кардам. Ӯ сумота мегузара, гуфт рост гуфт, дурӯғ гуфт. Дина қити Манижа дар канали Манижа дошт. Зарина, ман рашк дорам, хаб бишӣ. Манижа ки ҳақорат кард? Маслиҳат диҳед, дӯстон, зан гирам. Маслиҳат диҳед. Манижа як зан наёфтим одамда. Ҳам ки да чик мешӣ бугӯ? Ки дар ҳаминҷа ҳаста ягон кас ҳамин мурғи мурғхона роҳӣ кунад? Мошенникиро кай бас мекунад? Гуфта вор руд ба қунут сиёҳ. Меги мурғхона роҳӣ куша? Акай Солеҳ, ҳамин Зарина иқафасона бешу мегарда. Бугӯш маро бигира, як сара ду сар кунем. Беҳрӯзҷон, ту зан надорӣ? Бировардамаш ки яке зан дорӣ, ношигирӣ сарат дар иҷа надорам. Хеле ки буги ман дар иҷа надорам. Акай Солеҳ, шумо чӣ кор мекунед Россияда? Зубайдулло, мо строителем. Ҳозир нам данный момент я чиём дигем. Я дача крыша алиш мекунем, фасадша мезанем, гирдош камтар порядка мекунем, ба мерем. Охи худу ду сараи бо кадом рӯз сесара мешавӣ қати бачаҷонот? Ман надидам. Созен хубен ака апа мама Мустафо алейкат ба салом. Хуш омадӣ, шукронаи Аллоҳ соз. Беҳрӯз ман шӯи времени намекунам ки партояма. 100% гапи дуростай. Зарина шӯи времени накун. Постоянно шу. Худоҷон кай мер мехонам. Зарина соз апа салом. Мама билет намегирӣ охи, а духтар? Зарина хай бобгӯ дилам сила. Ба фикр ман духтар маъно ҳамаш дилу слабе. Партошуну сразу дилкафак мешаванд. На калм, на кур. Айдинара ками. Зарина ман шу як умра мешавам то куштанта. Охи апаҷони манижа шум намемона. Дам табиги Беҳрӯз. Беҳрӯз ман нагуфтам, ман нависагиҳои Заринаро хондастам. Фаҳмои хел боша гап гапи шувай. Зарина кишти бобота. Ассалом, дар канали мо меҳмон шавед. Мама Троих ДТ влог. Дӯстони азиз, инҷо Мама Троих ДТ влог ссылка мондааст. Бидуроед обуна шавед, дастгирӣ кунед. Шу кадаги гул кадиян навбати маҳай. Чанд бора ният доштум бигирам дами майли хай ман рафтум шом хонӣ боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Сабри ё Аллоҳ. Ҳазор раҳмат ки омадӣ хоҳарҷон. Бро намозто бихон ки гап гапи намоза. Айлақидани мо ҳеҷ фоида нест. Хай як ду билет бигир агар бо хеле вақт мо хуш мешавад. Хуш омадем. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Пои кадоме ҳаст шох шид. Дар куҷо поя? И пои ман айтаи курпакада мондам ша. Москва хунукай. Салом алейкум. Як ака 20-40 аккаунт дора, мара угрожать дора, мега каналат қулф мекунам. Ака гуфтум и рӯи сол агар форам дар дилта мехчашапак мекунам. Мардуми балкон фуроед охи. Апаи Зарина ҳо гул шудем, шу кардем. Беҳтарин неъмат дар зиндагӣ шавҳар. Шукри Аллоҳ. Мусо хуш омадӣ. Кани Мусо? Дем а ина Мусо. Салом алейкум. Ва алейкум басалом Мусо миллионер. Чӣ хел додар созӣ саломатӣ хубай? Ҳама гулай. Нав омада бош лайкамон. Ҳама каса созен хубен шукронаи Аллоҳ. Мусои американец я билет намегирем, фақат бо мо мегӯем я Мусои додар дорем дар Америка мегардам. Ман хуш не ки ман тақдир надорам. Зарина хеле нагӯ хоҳарҷон. Иншоалло ҳамаш сада мешавад. Шукри Аллоҳ. Ва алейкум басалом. И гапам туда тааллуқ дора акаи пушти экран бихон рубо. Рубо қати шер ҷанг куна намезеба. Зарина ина тақдири маҳум. Ки Беҳрӯз ту қати ки гап заси? И гапам тура тааллуқ дора. Акаи пишти экран бихон, рӯбо қати шер ҷанг куна намезеба. Раҳмат дуто нагӯ апаи Зарина, иншоллоҳ мешавамаш. Зад устогонама шикаст, метарсам ай мардак. Ӯ мардаке ки занака мезана, ӯ чӣ марде ки дора занака? Насиб раҳмат мама. Хай аку ягон вақт чӣ қаҳр омад, я шапалоқ бизанаша. Дигаи гапа и корто наку бугӯ. Газилагӣ ку девона ку я базанша он нашав бара. Зур насиҳат кардам, а? Майли хай ман бирафтам ака. Майли гап нест Мусо, хуш омадӣ. Акаи Солеҳ ӯ худаш медонад кия. Як муллои нохонда ҳама чиро мекунад, ба бо туҳмат мекунад. Эй муллои ҳозираро гӯш накӯ Беҳрӯзҷон, э. Ва ё ба ном муллоанд. Хушону мулло мегиранд, не ки агар усунша фаҳмида биёд, дуруни дилшон ранги таги дег борин сип сиёҳ. Зарина ман туро намезанам. Агар бизанам устухонотам намемонад. Не, аку хай илоҷш боша вообще назан. Не ки агар чиқ қаҳр доварам, я шапалоқ бизан, он нашав бара. Конечно, гап гапи шувай, акаи Солеҳ, ай гапи шу бояд нароӣ. Дурӯғгӯӣ накунӣ ки айбовариш набурӯӣ. Падарта раҳмат хоҳарҷон. Ман ҳами чиро баъд мебинам ки ҳами дурӯғгӯию ай пуштам як кор кардани ҳами занаку ҳами мегӯм ки калаша биканам, дар куни ягон гов бизанам. Апаи Зарина иншааллоҳ ай я бахт надиден, иншоаллоҳ мешава ҳамаш. Лекин фақат фикр мекардам шумо духтари, аммо то бистсолаем. Духтари ҳами фаҳмо. Зана ба задан одам намешава. Занака ҷон бугӯ ҳама корто мекунад. Ана ҳа? Не мешку хеле ягон вақте ки бисёр насрин нест, баъд занак меояд да капац кардан мегирад. И хел, и хел, и хел. Барои ҳамон ман гапам бишнавум, ростшо мегӯм. Да капац кардан мегирад, ише хел, ишо ӯ хел, ӯшо ӯ хел, мегӯяд эй хаб ку занак, сар вайрона, намефаҳмам. Бо мешин, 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 бо он хел бил, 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 ранги занбур ғингак борин гӯшт то мехӯрад, то мехӯрад, бояд чӣ гуфтан мегирад. Бо мегӯяд ки занак, пожалуйста, не надо. Не заводи меня, пожалуйста, меги. Бо ами ғинг гуфта меги ки ами я шапалоқ мезаниш. Ранги занбур ғингак борин калаш дар тини девол мезана. Акаи Солеҳ апаи манижа хурдай ҳамутари шапалоқ. Зана ду бор бизани одат мекуна, бо додвой мекуна, мега хай мезана. Иҷа ҷои гап нест, просто худо ба одами бад гирифтор накуна, ҳам мекуна, ҳам туҳмат мекуна. Ман гандам мебудум, то ҳозира се сол шид, зораам дора ки мегирам, не ки ма дар кор нестай. Одами ҳаромӣ мегаштагира рӯш дар қавр. Рӯш ба қунуш сиёҳ бугӯ. Зарина, то ма худто ки наидам, не ки ҳамин гапзаниёт одами чӣ да, занаки хеле дилсофи мефаҳмидагӣ. Хай, ак мо тур как хоҳар принимат кардем, мақсад худам моро ака мегӣ, мо ҳам туро хоҳар мегӯем. Ай рӯи гапҳо ҳам хеле одами нек метавонӣ. Хай ӯ бадор нашид, нашид, охи зора када мегарда. 3 сол зора кард, мо 6 сол дига зора када багарда. Хуш омадам ма. Салом алейкум. Садои Зарафшон алейкум ба салом. Созен хубен иншоаллоҳ ҳама кас шукрона Аллоҳ соз. Э ҳаму зан боша ба я балош мекунем охи. Фирдавс. Чанд сум билет ба Русӣ? 300 рубл. Элзара Юнусова. Ба Русӣ 300 рубл. 5 билет мегирӣ, якта подарка. 1,5 ҳазор билет мегирӣ, 6 билет нависта мепартоянд та дачи. WhatsApp, Сбербанк дар боло навистагиай. Закрепитай. Зарина апаҷон Фарангиз ҳаминҷа буд. Кош намеомадӣ Боев. Саломат бошед апаҷон. Садои Зарафшон ман гав мезанам, ту саломат бошӣ апаҷон мегӯӣ. Садо не, на ака бугӯ. А, иҷа бой хуш омадӣ додарҷон навистаи Муродило. Всё понятно. Садо хуш омадед. 300 рубле ба тоҷики 50 сомон номеро боло закрепитай. Билетҳоро нависта роҳӣ кардӣ манижа? Мардак зан лат куна бешӯғӣ хубае. Ана Ҷаббор дидед охо? Занако фаҳмидесед? Инҷо гуфта мардак зана лат куна бешӯхӣ хубае гуфта. Зарина апаҷон бахшиш, раҳмат, саломат бошӣ, коротон нағз ме? Ҳозир миём. Садои Зарафшон билет гирифтӣ? Аксия шуда, 5 билет мегирӣ, як подарка. Мардак ки зад, дастуш омӯхта мешава ба. Мешава раҳмат, ман як бор задам, ба то саҳара овшапакш. Ҳеҷ кас ба задан одам нашида буд, ки бо зан шава, якборагӣ зиндагиш ай дунё мемонад тамом. Апаи Зарина чӣ хеле сози хубӣ? Воҳ, Фирдавс. Апа се билет гирифтам. WhatsApp нависеста гап не, се билет гирифтӣ, ҳоли рӯй мекунем. Касе агар ҳами аҳайчӣ боша, да ҳами эфир боша, ина WhatsApp нависа рӯй карда ки се билет гирифтам. Гап нест. Ҳозир баъди эфир рӯй мекунем та. Фирдавс соз раҳмат. Мама Мустафо охи манижара агар қадуш яваҷа вай ман як шапалоқ базам кунам ранги занбур ғингак борин тани деволда пачақ меша. Салом, морам се билет дорем, бо мегирем насиб. Анаҳа, апаи мо омад. Апа сози саломатиё хубай. Аксия кадай блюда. 5 билет мегири, як подарка. Элзара. А, Элзара, ин ҳози инҷа Элзара навис, се билет гирифта буда. Элзара, агар ҳаминҷо бошӣ, баъди чӣ чиёто роҳӣ мекунем? Баъди эфир билетҳото роҳӣ мекунем. Ҳаминта мега таҷмама ки ба як ҳафта майдааки манижа. Ҳамта мега таҷмама ки майдаакай манижа. Занака як бор механдӣ, ба як ҳафта ҳайло. Як бор мезанӣ бугӯ. Алайкум салом. Ҳамун зан мардума як гапи соз бугӯ, дигар ранги шапарак мепарад. Апаи хосият созен, саломатиё хубай. Хуш омадед апаҷон, шукр раҳмат. Ман медонам модари Сумайя кӯдакҷатон созай. Блюда. Хуш омадед модари Сумайя. Дӯстони азиз, касе наомадига ҳама каса хуш омадед. Короче, аксия шуда, билет кам мондай, 5 билет мегирӣ, якташ подарка. О, апаи Манижа беҳтарин неъматай шавҳар, ҳам дугона, ҳам апа, хоҳар, Ҳама чиз мешавад. Модари Сумайя обуна шудам, шавен мадам. Апаҷон, якта суруд хонам, шаршара борона мехонам. Апаи Таҷмама рақс мекунад. Дина апаи Таҷмамара як ду-се видеошона тамошо кардам. Ҳамун худогоная, ки апаҷони Алминка. Рост мама. Сино ҳозир қатъи арӯш гап задестай, ки дад кард апаи Зарина. Апаи Хосият, нав номтона гирифтам, омаден, хуш омаден. Модари Сумайя, ссылка партоен. Фирдавс. Фирдавс, дурӯға нагӯ. Модари Сумайя 1-3 сол шид да ютубай. Ҳоли шинос нашида кидад. Ҳоли шинос нашуда кидад карда. Ҳамаи занҳо шутона хӯрдагӣ. Шататона ман 5 сол шуд зиндагӣ 3 бор шата хӯрдагиём. Шатаҳои обдор, обдор. Апаи Манижа, мардакора бизанем, одам мешаванд, баъд гунаҳгор мешавем. Ё конкурс дорем, билет аксия кардем, марҳамат. Апаи Таҷмама, хуш омадед. Ба худо рост мегӯм, барои ҳар бор бинша дар эфир. Зарина апаҷон. Беҳтарин Зарина садои лабай. Ҳамин хел камераш кун, бина. Ман ҳар рӯз мехӯрам. Ман ҳамин як хел вақтҳо газила мешавам ку апа. Ҳамин мегӯм, ҳамин манижаро ку ҳамин якта бизанам, бу мегӯм она шо баролира, ман мезанам калаша гирифта дар тани девол. Ранги ранги дар пеши ман ранги чи айда охи ҳамин я хай худтон дидед, на апаи Хосият дидиш охи. Я қадрш я ваҷа охи. Як шапалоқ бизан, дар ҳамун ранг ай пашада и тез парида мере дар тани девол пачақ меша. Барои ҳамун мегӯм назанам ша. Эне апаҷони Хосият, акаи Раҳмоналӣ намезана шумоя. Шукри Аллоҳ, ман 1.5 сол мешава зиндагима. Алҳамдулиллоҳ, шукри Аллоҳ, розиём. Беҳтарин инсоне Худованд, ҳама вақт амита бирем. Мама Мустафо, иншоллоҳ ки меред. Ҳамин гапша гӯш ку. Мақсад ба гапш багард. Ҳамин любой одам мефору зиндагӣ ширин. Просто занак ҳам бояд бифаҳма, мардака ба гуфтагӣ ҳам мувофиқи дили аввай кор кунад. Апаи Хосият вообще шата намехӯрӣ, мо медонем. Аку апаи Хосият шӯхӣ мекунад охи. Таҷма, ман боварӣ надорам, ки шумо ҳар рӯз шата мехӯред. Э дар хона мо ҳар рӯз разбор. Дар хонаи мо ҳар рӯз разборай мега. Раҳмат апаҷон. Во, брачка, анаҳа. Брачкаи мо омад. Чӣ хел брачка? Сози саломатиё хубай? Хуш омадӣ. Биёр охи я 20 одама кашакада биёр иҷои 5таи билет бигирам, билетҳомон тамом шуда. Бобои оҷӣ, ина рӯи хотири ҳурмат худу дар мама под кардам. Воҳ, гап нестай, Фирдавс. Хай мумкин кӯдакҳо шуморо бизананд. Апаҷон, валейка чи омадам. Модар зинда бошен, апам. Барои чӣ ба гап мардак кунӣ чӯба мезанад? Я дигар фаҳмӣ бошед хубай. О, братан, сози тинҷи, кору бор созан, хуш бошӣ. Брашка ҳамин хеле яке рафти, я моҳай наидем ту неки. Агар занакода задан иҷозат мешид, мардакоро туп мекард, мегардонда. Рост. Ба худо неки агар занако одам ганда ганда ҳай, шумо оли ба одами ганда во нахӯрден, наген, рост мегузарина. Дадаҷон, салом, хуш омадед. Апаи Таҷ мама, апаҷон, ин дафъа барои шумо шеър мехонам аку. Садои сози тенҷи хуби додар ӯ рӯз дар ӯ эфир чо мекардӣ, Азизбекда? О, апаи Зарина, як бор дилат мона, ҳамин хел мефаҳмам. Иншоаллоҳ меша ҳамаш. Барашка як 20 одам, 20 одам биёр, ҳам 5 билети бигиран, яктаи аксия ка диган 5 билет мегири, якта подарка метиҳанд. Ҳамон қати билет тамом меша, пагаҳ финал. Манижа қандилак, хуш бошӣ, соз раҳмат, худат сози хуби духтар ба ноз созанд. Сабр апаҷон, арӯсам Азизбека гирифтай. Дидем? Ҳам дар мобайни 1 миллион одам. Ма қувват медоштум, футбол мекардам. Зарина ба ман сози шукри худо соз, сабр раҳмат, шукри худованд, нағз, шумо чӣ хеле? Баришка мад ягон арӯс биёв. Дадаҷон соз раҳмат, Зарина апаҷон машқ кардем чӣ? Садо омашаи чӣ? Садои Зарафшонам кам кам хеле беҷурқӣ мекунад. Стоп, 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 стоп. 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 Апаи Зарина, ин ҳами Синода зуруд мераса, биё бизан. Сино иҷо причом, братан, гап нест, ҳоли Коля ТЖК эфир сартия миёрам одамоша, конкурс уҷа ма ключ дорам, гап нест. Кай Коля тоҷик чӣ мекунад эфир? Агар шумо зандоро мекунед, и зан надора бо. Фирдавс чӣ ба бизанамош? Хастита авай биги гуфтестай даку. Бобои ҳоҷӣ, бура як бор Синора камера кун. Дар куҷои Сино? Братан, дина эфир кадай, ма успед накардам. Ҳамақа хунукае ки ҳам Россиярам да бадом зад. Ҳо, неке Москва инамҷо оли. Ягон касон. Салом ҳамада, алейкум басалом. Касе навом дигар лайкор монед, дӯстони азиз. Фирдавс, ягон кас омад? Шоирача, салом ҳамада, алейкум басалом. Шоирача, хуш омадӣ. Садо гуфтӣ ку Азизбек машара мач мекуна, ай номи ма. Салом, салом ва салом. Шоирача, хуш омадӣ. Не, манҷа. Манҷа чӣ нависта? Шоирача, хуш омадӣ. Апаи Зарина як мардак задай, гуфта дига мардакҳоро бизан. Мардак занаш мезана, бидон ки ягон арӯс дора. Ҷабор не, братан, Коля мега сабр бачаи оча модератори нигоҳ кун эфир. Бачаи оча. Садо додар нахо ай мач изокашӣ. Дадаҷонаш. Акай Солеҳ омадам. Хуш омадӣ, Муҳаммад. Ту худут шефи ютуби охи, ҳама ҷода дори ключ. Братан, худам мурдам ай хандара дар бачаи оча гӯиш. Оғи ба ин номут мери. Ҳама ман ҳам якум бор туро брашика гуфтам ку. Ҳамҷо ба брашика шида монди. Дот. Чӣ ҳол дорӣ, акаҷон? Ҳичи. Инамҷа шиштем, чақчақ када, билет фурӯшӣ када. Ҳеч ка намегирӣ. Инам сабр. Сабр аку ҳам ранги брачка борин аку биё биги я 20 дона билет. Апаи хосият гуфтан дил дилам рӯшан. Чи эфиртон кай буд, ман надидам. Апаи хосият чува ҳама шуморо нағз мебинанд. Намедонам байрақ мона дуруст рӯй кардам, накардам. Ҳаёт ман буромада. Маниш ҳоли бин ягон бор ҳамуҷара ба худо як худам дорум. Ҳоли пага эфир сартия мепартам ссылката. Парт охи. Опаҷон, админка сӯз кадом эфир? Барои апаи хосият байрақ. Сози садои Зарафшон, хуш омадӣ, акаҷон. Ваалайкум. Солеҳ корот хубай? Меш, шукронаи худо. Ки Муҳаммад чо кад бо хеле навистеси? Акаи Солеҳ, корот хубай? Абубакр, ва алайкум басалом. Абубакр, сози садои Зарафшон, ва барои апаи хосият байрақ. Шумо ком шаҳр даен, ки фаромӯш кардем байрақа? Бобои ҳоҷӣ ҳамун шоирачак иҷо шид, ки буд ӯ? Намедонам. Бо ман мегӯм, бачаи оча ягон хизмат ҳаст? Коля мега, не, бачаи оча ҳама садай. Чӣ хеле мефорти, издеваться мекунӣ, братан? Ман тура кофтум, кофта гаштам, парту номерота. Киро кофта гаштӣ? Апаҷон, акаи Азизбека гуфтам, Машара салом бугӯ. Гуфтам, ин апаи сабр дигар хел гуфтан. А ту чӣ хел ҳамсинфи садои Зарафшон? Ором бош, Абубакр. Маниш Парвона ҳаст ку, як занак медроя эфиро, ҳамаи пад дар ҳамуҷа подводить кард, мега апаи сабр ҳамиҷа дай. Даъват кард. Абубакр, илтимос, хута ҳурмат кун. Мара кӣ хиёл кардаси? Эй сабр. Бало бузанаш мӯҳои саршак. И дута дина разбор кардиян ку, мардак? Кӣ разбор карда? Сабр, сабр кун, ҳамаш мегзара. Кӣ разбор карда дина? Мо уҷа бачаи очаи пад апаи сабр. Зарафшонӣ қити Абубакр чӣ разбор кардиям? Аблюда чӣ разбор кардиям? Кадом мара пурсид шоирача? Ина инҷа Фирдавс киллер туро пурсидаста буд. Во, иҷа чӣ гапай, салю ҳамада? Оҳо, анаҳа келини мо омад. Келин созӣ, саломатиё хубай? Ма пурсидам. Барои Абдурозиқ, барои Абдурозиқ чӣ ҷанг шудиян? Абдурозиқ тақсим накардиян, поделиться накардиян. Апаи Сабр, куҷое нарам, шумо ҳастен. Эфири шукрона Ҷаббор. Акаҷон, ман нафаҳмидам, Сабр духтарай ё бача? Кадоми Сабр? Иҷа Сабр нест, иҷа дадаҷоншай. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Умедворам ҳастен, иншоаллоҳ ва хушбахтен, нағзен, саломатӣ, фарзанду соза, иншоаллоҳ. Алайкум басалом, келин, хуш омадӣ. Шукронаи Аллоҳ, соз. Салют, Эвилмо, хуш омадӣ. Хуш омадӣ, келинҷон, шукронаи Худованд, соз. Аз шумо пурсем, Хусурҷон, раҳмат. Эвил Қандулак, салом, сози хуби, Асал, хуш омадӣ. Сабр зани дадаҷон шай. Кадоми Сабр? Куҷо да иҷа Сабр? Ман надидастам. Иҷа Сабр нестай ку? Ман мегӯм Абдурозиқ додари маҳай, садои Зарафшон мега не, додари маҳай. Хай, додари ҳар дутон охи. Несте сартон вайрон кард. Пага эфири Шаҳроми Абдуҳалим мерем, апаҷон, да унҷо мана мешиносанд. Эвил Хуштоманҷон, хуш бошед. Ҳозир ман медурам. Майлаш. Майлаш, хай, апаи Манижа, апаи Хосията, хобҳои ширин, апаи Манижа, хобҳои индискӣ. Майли, гап нест, раҳмат, хуш омадӣ, барои дастгирит раҳмат. Ягон билет биги, эн не айма. Салом, билетҳо қариб тамом шуданд. Насиб, иншолло, қариб билет тамом шуда. Чанд билет монда? Где-то 300-та. Я панҷтаи бихаред, яктаи подарка метиҳам, тамом. Абду додари манай. Ака не, и Абубакр дурӯғ гуфта, гапи дигар зад. Ҳақорат кард? Ягон ҳақорат кард ки? Дадаҷонаш раҳмат, Фирдавс. Шумон ба пешравиҳо. Насрулло, гап нест, ҳазор раҳмат. Салом, срочно ман омадум. Алайкум басалом, Шаҳром. Хуш омадӣ, срочно. Лайкҳоро монед, касе наомдига. Ҳозир миём. Чӣ мегӯӣ, Зарафшонӣ? Эвилҷон, соз, раҳмат, худо соз бошед. Бисёри булғориҳо тамошо мекунам, гапҳои бешармӣ менависанд. Созен, хубен мардуми Ютуб. Шукронаи Аллоҳ, соз. Шаҳром нашнохтем та. Ай ҳама дер биё, иқа кинае то салом алейк мекунӣ, қатъи ҳама эфир тамом мешавад. Ҷаббор, мада обуна шавем. Шоирача, гап теку, хаб шидӣ. Э не, ака, ҳақорат накардиай. Просто худша калон гирифт, барои ҳамон акаи Солеҳ. Абу ягон гап шунидом, латхӯрид омадестай. Хиёл наки аймад бузбалаи қад эзурум намераса. Аймад 100 бузбалаам бош ку, ам тов хӯрда верчки мезанам ку, мепарӣ. Ма як гарене буд ку пеш ном брат. Мада гап намераса. Шоира гап зан, ин ҳамҷо Фирдавс худта гӯш кардаестай. Фирдавс ҳечи гуфтам додари хтяй. Садо додар, пага Коля теҷеке бирем. Шаҳром обуна шудам, мадам шавем. Шаҳром ина Заринадам обуна шавед. Ака, одами аҳмақ биёра, беҳақорат созай, ака. Ака, одами аҳмақ биёрай, беҳақорат созай, ака. Салом, Симсим. Зарафшонӣ, нафаҳмидам гапта. Фирдавс, то ту мефаҳмӣ ки қиёмат мешавад. Ту ҳамҷо чие гуфтӣ, просто Зарафшонӣ хандид. Админ, як ключ те, болтоша сахт кунем. Ключ. Блюда ҳамида ключ те, Шаҳромда. Апаи Сабр, ссылкаша моне, скрин кунем. Шаҳроми дайду, қандай сиз? Ваҳ, ок меша, Зарина. Чӣ хел обуна шавам? Эвил, сози хуби. Бобои ҳоҷӣ рост мегӯям, ман худта гӯш кардестам, шоирача. Ина ссылкаи шавен. Одам аҳмақ бисёр раҳ мега. Одами аҳмақ бисёр раҳ мега. Фирдавс ҳичи не мегум, додари ҳаматай Абду. Чо кадай ҳама Абдуро чӣ хел мешавад бу? Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Касе нав омадага лайкҳоро монед. Э не, ҳамо Абду, ай худот, ҳама каса Абдуро чо кадай ки шуд туи расидест Фирдавс? Мардум, конкурс дорем. Нархи билет 50 сомонӣ, ба русӣ 300 рублай. Номер дар боло закрепитай. Дӯстони азиз, ина блюдо конкурс доштай. Шаҳроми дайду соз Зарина матада ҳастум ку ма як сабр воҳ оча да околия я шумо ключ доред. Шаҳром, ман медонам тона, не ки нав шидам. Дигар каналат хати гав шав, Шаҳром. Зарина, ма 45 канал дорам, 45 каналам хати подписаться кунам. Садои додар 156 тысяч подписчик дора. Дар конкурси бепултон чӣ приз дорен? Шаҳром, чӣ дорен дар бозитон? Шаҳром шоирача, чӣ кор кунам? Зарина, закрепит? Блюдо амир ссылкаи ки Заринаро закрепит ку. Дар конкурсмон 1000 билетай, 51 чиай? 51 призай. Билетмон 50 сомонай, сомони қити, русӣ қити 300 рублай. Шашта стиральный машинкай, панҷта плитай, панҷта пылесосай, сета микроволновкай, панҷта духовкай, панҷта измельчителай, панҷта миксерай, 10та конверт 3000 рублай, панҷта конверт 5000 рубла. Панҷ билет мегирӣ, якта подарка. Фирдавс, конечно, аз худам ман миллатам ҳамшаҳрима, да любой номаша мебардорам. Бародар, ман миллатфурӯш нестам, ҳамунам ранги ману шумо одамай. Рост мегӯӣ, садои Зарафшон. Одами ақлдор ҳам гапа гап мезанад, одами беақл додари ту додари ма гуфта места. Шоирача, мада обуна шавен. Ман менависум. Сабр э гум шавене. Дадаҷонаш ман медонам. Эвил сабр апа, ҳозир меом 5 минута пас. Ягон подписчик биген зан метем, ман мегирам билет. Ягон подписчик зан метем, билет мегир. Касе 1000 билет мегира, кира ина инҷа Заринаро чӣ мондагем? Шоҳҷоиза Заринаро метем. Ок садо додар, номи канали чиай Зарина? Охи ман туро фаҳмидум Зарафшон, не ки да ма маъқул нест. Шоирача, болода ссылка. Ссылкаро закрепит кардӣ блюда? Апаи Зарина, ман обуна шудаам. Эй, Заринаро бепул намегирам. Во. Аку Зарина, аку Шаҳром, намедонам ки ту Зарина туро гирифт, бо ту ноз кардӣ. Салом алейкум, апаи Блюда. Амрулло Зокиров, алейкум ба салом. Ҷаббор Шаҳром, 49-ум лайк, ҳазор раҳмат. Гумша сабзӣ. Амрулло, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Амрулло бо хоҳарҷон. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Салом ба ҳама. Э неки лақидума, 1:30 соат шуд. Букшум эфира. Шоирача, билет бигӣ, конкурс зури бад мешава. Воҳ, душа мусулманка омад. Мусулманка, алейкат ба салом. Сози саломатиё хубай? Амрулло, мада обуна шавен. Ссылка боло дай. Дӯстони азиз, касе ман 10 билет дорам. Воҳ, дига воҳима шисод намеши. Фирдавс 10 билет гирифта. 10 та надорӣ, 9 та дорӣ. Чӣ дурӯғ мегӯ, Фирдавс? Хоҳари ман нав омад. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Хуш бошен, апаҷон, акаи азиз. Ваалайкум салом, хуш омадӣ. Админ ку, нишон те худата, я шиношем. Дайду ки Шаҳром, ма шу накофтаестам. Ма мардаку, ма бача. Дайду, ту ғами Заринара нахӯр, талабгорш бисёре, люблю, люблю гуфта гаштай. Убола ягона мегирам. Салом алейкум, нархи билет чанд сум, призош мегуфтем. Муҳаммадносир Раҳимов, алейкум ба салом, хуш омадӣ. Нархи билет 50 сомонӣ ай, 300 рубли русӣ. 1000 билет, 51 призай, шаш чӣ дора, шаш стиральный машинка дора, шаш дона, панҷ дона микроволновка, чи духовка, панҷ дона плита, панҷ дона пылесос, панҷ дона миксер, панҷ дона измельчитель, се дона микроволновка, 10 дона конверт 3000-а, панҷ дона конверт 5000-а. В общем, як қопча чи айда. Соф, хуш омадед. Ришфашекин. Алҳамдулилла, нағз, раҳмат, акаи Солеҳ, шумо созен, хубен, иншолло. Ҷони ҷони шоирача шилин обуна шавед. Админ, ман нагуфтам, шуков тести. Ҳама каса хуб ҳастен, хоҳарҷон? Апаи Манижа, Зарина, хуш бошед. Сабр решот биреза. Агар не, инста, тикток, ҳамаи сайтҳои иҷтимоиам тамошо кунанд, аболай. Оҳ, соф, ита бамазза. Хай, як ман ҳозир медорам. Умапаҷон, сабр дафт кунам. Мусулманка, сози, хоҳарҷон, саломатиё хубай? Ҳамута номрото апат надод да? Ҳо, обуна шидам, апаҷон. Шоирача гирифти аку? Алҳамдулилло, нағз, раҳмат. Литлиҷон, шоирача, билет гирифтӣ? Дар конкурс 1000 билета, 51 призай, нархи билет 50 сомон, ба русӣ 300 рубл. Номер барои билет харидан Сбербанк Ватсап пайвастай. Уми апаҷон, саломат бошӣ, апаҷони қандулаким. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. 1,5 соат шуд, ман қилахидестам ку. Париноз куҷое шуд, чанд эфира намедроя, а? Алҳамдулилло, нағз, раҳмат, акаи Солеҳ. Имрӯз ба худо як номери чанд бор занг зад, дил дур рафт. Яке мебардорам компания. Агар нахотем, ту ама фикр кунӣ, ки ман агар номи худо ёфтанӣ бошам, 6 секунда ҳам менеҷер, 6 секунда менеҷер ҳам грузить карда номерото мегирам. Не ки ту хоҳари охи. Шоирача, астағфируллоҳ, бахшиш. Шоирача, худто апа бигӯем ё хоҳар? Таваллуду чандай? Хоҳар бугӯ. Шоирачае ку, барои хоҳар бугӯ. Ҳама каса биёен, ҳами як паша хонамон бироремаш. Иба биза, девона. Ба я сопт бизанам, билеттон буд мешавад. Я бизану сообщество мон. Ба фикрам, додари охи, Шаҳром. Барои чӣ ки бисёртарги одамо ба номи бачагӣ меоянд ё ки ай аккаунти шавҳарошон медоранд, ё ки ай аккаунти бачаҳошон. Апаи Манижа, хубен, дига асалча созай. Ина омадам. Хуш омадӣ, садои Зарафшон. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Инҷо 20 нафара панҷ билетӣ бигира ку. Яктагӣ раҳмат ба дадаҷонаш. Имя душа мусулманка. Ва як хоҳараки дига, ки Дина қати Осияҷон XXL дар ҷош шинондед. Шукронаи Худо созем, хоҳарҷон, ай шумо пурсем. Муродулло кал пашара қапида хур сер мешӣ. Муродулло нанависта ки Шаҳром? Литле нависта. Таваллудум 99, брат. А, додар буди. Чени бачам буди. Бачи ма калониш 99 таваллуд. Оли ма аккаунти мардакӣ мемонум, ки духтаро мара гап битанд. Ози бе барозӣ дилҳо мезанам соб. Шаҳром паша айсарут мона. Апай Манижа Дина сари гизалагиём буд, пешумда мешид, дандоноша мечиндам. Ай одамои эфир изо кашидам. Ва дайду ту додар мешидаи. Бо муна бугӯ Аллаҳ. Шоирача билет нагирифтӣ? Алҳамдулилло, нағз, раҳмат апаҷон. Намегирӣ? Уми пуми привет. Боев привет. Эх, тоба. Хобам гирифта. Ина дар эфир як хоҳарча даромад, дар ҷош се билет гирифт. Эфир нав сар карда будам, бо касе даромад, касе чӣ рӯй кард, бо се билет гирифта буд. Дар ҳамин як эфир шаш дона. Ӯ бечора гуфтай ман надидамша, яке имя гуфт номи Манижара нагӣ. Ба мехонум маро гуфтеста буда. Муродулло сози хуби кал, рози дилҳо. Созе напаи уми пуми як бор нагуфтӣ биё боев почо мегӯяд. Салом Али, алейкум ба салом Калитиен. Ва алейкум ба салом. Апаи Манижа, рози дила, раҳмат, шукри Худованд, нағз, раҳмат. Рози дилҳо, я Шаҳром. Ва, ном таҳлиш кардӣ? Канали мадам под кунед. Ҳозир ҳамин каналат худ номуда будӣ? Али шоира под кунед. Канали дигари май. А, ба чӣ дод ина канали навуд худ омадӣ, чӣ дод? Чӣ намондӣ? Чӣ ном дора? Лайк намондӣ. Рози дилҳо. Шоирача дилмоно шикастӣ, қати мо гап намезанӣ. Ҳамин хандидум, ба навистумшо ҷавоб ки зиқ нашава бо гуфта. Шаҳром канал айсарат мона бо боев мешавад. Салом алейкум Бурҳониддин Ҳасанов. Алейкум ба салом. Сози Бурҳониддин, саломатиҳо хубай? Худо бигӯш рози дилҳо шав мада шидум. Эвил под кунед. Алейкум ба салом. Соб задум та сообщениш рафт. Аку мумкин омода бошаву, не ки ма рости гап намедонам. Блюда рози дилҳо соб монда омода сообщениш. Хуш омадӣ акаҷон, сози хуби, саломатиҳо созай. Уми апаҷон ёфтӣ намеша ба Бозӣ ба наздикӣ ҳай охи, иншоллоҳ қариб омодаест. Ин ҳами ҳар рӯзе эфир кардаистем, ки тезтар бифурӯшем. Гуфта апаи Манижа пушаймоне шид ай гапи задагиш, оли ӯра қатъи сабр давлени мекунем. Аку аиҷа пас. Чанд подписчик дорӣ, Рози дилҳо? Алло, шумо МВД ҳастен? Эвил якта ёфтумуд, намегирӣ? Панҷ тишбои не, худо нишон ната. Дайду балот бизана, динаи ман оли як гулум, 100 гулум нашкуфта, а як гулум ядум. Ҳо, ма обунатонам, Зарина. Эвил под кунед. Агар ай канали мода кам боша, нишон наметиҳад. Эвил пир шидеси, тез шуку. Бикушма меша эфира. Айлахидан худма хобам бурдаиста. Акай Солеҳ қалин чандта билет гирифт? А, келин чандта билет гирифт? Келин ягон дона. И хеле келино ку? Ман намедонам, чӣ бигӯм келинора. Фаридуну мегӯм, номурош чор нидома. Ма ҳоли ма ҳо, ма ҳоли намоз ма нахондам. Ва соат чанд шуда? Уҷа соат 12:30 шуда, ту хуфтанта нахонда бошӣ. Дӯстони азиз, ҳозир накуш бобои ҳоҷӣ, ҳаму шоирача туғрӣ кун. Аниқ бозӣ чест намегзара, я 10та гирем. Рози дилҳо бозӣ акун нахоҳем, мо ҳам ҳеҷ кар не, ҳаму худта фиреб кардем. Оликош евро олиам билет нагирифта, намегира. Вай Хусурҷон, бо коре мекунед, моро ҷудо мекунед барои ҳамин бозитон. Очам бедомод мемонад. Рози дилҳо бозӣ акухай ҳами дар дуруни ҳам капсуларо дар дуруни ҳам барабан мендозем, тов метаҳем, ризқта боша мебарад, ризқта набоша не. Аку вай честнигӣ нечестнигиша намедонам. Анам хеле мекунем. Мо ба фикри мо чест не. 10 билет бигирӣ, дута подаркай, короче, 12та меша. Ок мегирам, насиб да чизе боша. 10та бигирӣ, 12 билет рӯй мекунем та. Ай 5та ята чи подарка. Уми апаҷон, не нагирифтам, бачашон бихара охи, якта ба мара, якта ба худша. Боев хушбахт бошӣ. Ака шоира ку ман надидестам, ношукрӣ дар ғамаш мурдем. Шоира дар ҳамин ҷо буд ку? Шоирача дар куҷои хоҳарча? Шоирачаи хоҳарча дар куҷои? Келинҷон, охи худат кор мекунӣ, бачамон мехонад, бояд ту гирӣ. Хусурҷон, Фарика иҷа файрод кунен, уговорить кунам. Вай оли. Апаи блюда чӣ хел карден, номи мара навиштен, ӯ хеле биромад. Чӣ хеле биромад, чӣ хеле. О. Рози дилҳо. Чӣ хеле чиз набошад. Рози чӣ хел карден, номи Литр литр евро. Э Зарафшон, чӣ кор дорӣ дар шоирача? Меҳрулло Раён, салом алейкум, акаҷон, хонарам ҳастай дар бозӣ? О, я участка қати хона сиёҳ биромад дайку. Заманҷон. Худта дӯст дорум, акаҷон. Шоирача, хоҳарча, ин ҳаминҷа Фирдавс кофтестайта, Зарафшонӣ кофтестайта. Нем ду кас кофтестиянта. Чӣ гап доранд ё намедонам. Хуштоманҷон, охи ӯ ба мана падарка бигирам, ма ба дигарӣ бозидам, бо мана уда мегирам. Худта гӯш дорум, акаҷон. Кира Меҳрулло Заҳро, салом Манижаҷон, ман ҳамшаҳритон. Заҳро, алейкум ба салом, хушомадӣ Заҳро. Заҳро ё Зуҳро? Мумкин Зуҳро боша, хато нависигӣ. Марам буковумта шоирача. Не бобои ҳоҷӣ, нагӯ утарӣ. Чида? Фирдавс, э гум ша шоират, ай сару мона шӯхӣ дорум. Динай дар корам нест ин шоира ба ман. Алейкум салом, шоира янга созӣ. Воҳ, янги кияи шоира? Эй, шуморо намефаҳмам. Воҳ, касе занг задаиста. Кӣ боша? Ман нафаҳмидам, касе занг задаиста, намебурояд номуш. Телефони ма девона шуд. Э пат. Занг зад, бардор. Бардор Шаҳром Адашди. Касе занг зад, нафаҳмидам. Ана Фарика меги ду билет ман харидам. Ки? Бардор Бурҳондин, худо занг задаисти. Зело ягон навис номерот гум шудиам ватсап. Дор ягон кас билет гирифт, чӣ занг задаиста. Намедонам билет гирифтан, чӣ гирифтан, шаҳром номер нест. Ана Фарика не. Касе занг зад, телефон тупит кард. Ихай букуш ё ман меравам. Рӯздилҳо Зарина Бурҳониддин мада обуна шавен. Дӯстони азиз, на инҷо 26 нафаред ку, ҳама 5 билетӣ бигиред, бо ятаи падарка, 28 шиде. Ятаи падарка бо ина рози дилҳо 10та мегирифта. Ятаи падарка меша плюс. Пагаҳ чӣ мекунем? Пагаҳ финал мезгаронем, агар тамом шавад. Блюда. 26 кас мада обуна шавем. Рози дилҳо, ҳоли 45 канал дорам, ҳамаш қити обуна мешам. Майли обуна мешам. Рози дилҳо. Дӯстони азиз, ҳама каса, короче, хай набошам, ки ма чени манижо гап наметавонам. Ман як гап мезанам, вай 4 соат гап занам, ман нисфи вай даже гап зада наметавонам, ки салом вайрон мешавад. Хона дар куҷои Москва, акаҷон? Ба нархи билет чанд сумай? Короче, Меҳрулло Раҳимов, хона, короче, дар чиай, медонӣ? Дар Солнечногорск. Хона дар Солнечногорскай, 1000 билетай, нархи билет 300 рубляй. Имо, Ватсап ҳама болот навистагиай. Чанд подписчик дорӣ, Розило? Майли, хайр набошед, дӯстони азиз. Пага бо эфир мешава, бо будро шоирача. Пага бо эфир мешава, бо будро шоирача. Меҳрулло нест, хона чизои рӯзгора буронидин, ина ссылка ам, шоирача, 5000 бо алоқада. Майли, хайр набоша. Блюда буро, намозто бихон. Ҳама каса, дӯстони азиз, дар амони Аллоҳ бошед. Бо пага эфир мекунем.